туризм ва роҳҳои ҷалби сайёҳон ба шаҳри Душанбе. барои иштирот фароғати сайёҳони дохилию хориҷӣ шароит фароҳам оварда шудааст. ниёзмандии соҳа ба мутахассисон ва омода кардани кадрҳои кордон дар муассисаҳои олӣ. аз соли 2006 инҷониб зиёда аз 450 нафар риштаҳои гуногуни соҳаи сайёҳӣ хатм намуданд. Кӣ метавонад мутахассиси хуби ин соҳа бошад? омӯзиши дида ва ё худомӯз? ман худ дар бораи хизматрасониҳои туризмӣ хуб курсҳои махсус аз интернет хондам. муҳтаво ва моҳияти хизматрасониро худ дуруст дарк намекунанд. аз ягон мактаби таҳсилотӣ нагузаштааст. ширкатҳои сайёҳии туризмро то куҷо рушд доданд? шояд ба чиптафурӯшӣ бо ягон кори дигар машғул бошанд. аз сайёҳӣ ин фақат чиптафурӯшӣ нест. ҳолати воқеиро танҳо дар барномаи воқеият метавон дид. рӯзҳои наздик танҳо аз телевизиони Душанбе.